Салом бар маҳфили базми ҷавонӣ. Имрӯз чӣ гапаи? Ҳар чизам хориҷиро нафаҳми, қиндаку мо нафаҳми муҷираш на. Чӣ гапе шида? Я чера проверка гуфтеста, хай, мо проверка карда наметавонем, ями худ проверка карда меги, бугам дуруни туба. Яъне гин амҷода 39 50 шид, 40 49 50 шид. Ягон гап астайда, значит. Ассалому алайкум, як бори дига, агар ки нав сар шида бошад, ассалому алайкум. Мо ина сар кардем прямой эфира. Мехӯрем ини қутиёи кефира. Ҳамаи шуморо салому дуруди бепоёни худман мерасонам, бародарои азиз, бародарои қадрдон. Мо дуо мекунем, ки ханда дар лабонатон сохранить бошаву ғаму андӯ аз дилтон удалить боша. Ҳамавақт намехоҳед сарҷам бошем, хушиву хурсандӣ кунем, ғаму андӯҳи дил аз дил берун кунем. Ана даставвал ман як анекдотак нақл мекунам барои шумо, дӯстони беҳтар аз ҷон, то ки лабханд бизанему хушиву хурсандӣ кунем, ки ҳамҷода чизе навистаистиянд, хеле бихонум, чӣ гап надорам, мехонем агане. Эҳе, иҷода як қума нависа, ман на ина надидам, мегира. Рафтем, ай сари хат бармекунам. Салом алейкум, Шукрулло Турдиев. Ассалому алейкум, Шукрулло Турдиев, бародари азиз. Салом алейк, салом алейкум. ОПД чи? Орде Руғанов. Орд Руғанов. Кач? Орд Руғанович. Ассалому алейкум, бародари азиз. Орд Руғанович, як бензину газович. Ассалому алейкум, Сафаров Хуршед. Чи? Хушдил. Сафаров Хушдил. Ассалому алейкум, бародари азиз. Инҷа да айному фамилияда салом алейк калон калон мебумудаи. Салом ду дуруди бепоён ба ҳамаи шумо, дӯстони беҳтаразон. Ака, янем хондан мекунам. Салом, акаи Дӯстмурод. Зайналов ТВ. Салом алейк, бародар. Шӯҳрат Шарифов. Салом алейкум, салом, салом. Бугу, акаи Дӯстмурод, ин ӯ гуфтум, ака, зинда бошӣ, зинда бошӣ. Зайдулло Собиров, салом алейкум, бародари азиз, хуб ҳастӣ, тинҷӣ? Аз номи шаҳри Оренбург. Оҳо, Екатеринбург ча шунидам, ки Оренбург ча нав дидим, бо нав шунидим. Оренбургам ба фикрам, ки ҳаст. Зинда бошем, бародарои ғариб, ҳамаи шуморо дар ин соли нав, соли 2020 ҳама гирист. Дар 2021 мо дуо мекунем, худо коро шава ништяк. Асри 21, соли 2021, гап байни хумон, 21-ро эҳтиёт кардан накун, эҳтиёт шидан накун. Ҳама вақт, ҳама вақт эҳтиёт ними ҳаёт. Бузургоиро гуфтаган моне, эҳтиёт ними ҳаёт. Мега, ҷон дар тани марди беадаб ларзон аст, сад ҷон бидиҳӣ, ҷонхарӣ арзон аст. Барои фақат ҳурмати ҳамдигар, эҳтироми ҳамдигар. Мо мардуми тоҷдори тоҷик, мардуми сарбаланди тоҷик бояд ҳама вақт дар қадри ҳамдигарро бидонем, дар ҳурмати ҳамдигарро бидонем. Нигоҳ, Афғонистон фақат афғон доду афғонай. Мо тоҷик, мо фахр мекунем, мо шукр мекунем, ки тоҷикем, форсзабонем. Тоҷикҳо тоҷи саронем мо. Бо мехонем, хай, ака Дӯстмурод ё Донжуан ё ҳарду, бародар, чизе ки маъқулатам хеле гуфтам, мега, ака. Салому алейкум, ака. Ассалому алейкум, Кулоб Сити. Салому алейкум. Мо па, бародарои кулобӣ, хубен, тинҷен, коракотон хуба? Акҷо фургаштесен дар нимаме? Гуфти ӯ ки хуб кен, ки оми дар канали мо. Як хеле хуш омадем, ки дар ягон ҷо ҳам хеле хушомадагӣ набошен. Хуш омадем. Чиста суҳбати бародарона мекунем, чақчақ мекунем. Ман худам отамзодаи Кулобай, дар Данғара таваллуд шидам, дар шаҳри Қурғонтепа калон шудам. Аз соли 2000 дар ҳамин Душанбе шаҳрам. Иш қилиб, ки бачаки центри Тоҷикистонум, дар ҳамин Тоҷикистонем, короче, да ҳамин лавлавакою. Центракош дагаштем. Ак центри Тоҷикистон ина бидонем, ки Сантудай, ҷое ки ма таваллуд шидам, ба дунё омадам, центри Тоҷикистон. Ина ки мара ки бовар накунед, ҳамун интернетотонро бидроен, центр Таҷикистон бинависем, ба гапи мада меоем. Ина айноми бачакҳои центр шумода марҳамат, бидроен, центри Тоҷикистон Сантудаҷон. Гесайку гес як, гес ду, анам центри Тоҷикистон. Ҳана як савол, ака, марҳамат. Муҳаммад Юсуф, марҳамат, дӯсти азиз, савол табте. Салом алайкум аз тарафи мардуми Панҷ. Зинда бошед, мардуми Панҷ, бениҳоят мардуми хоксор, мардуми меҳмондӯст, меҳмоннавоз. Ма панҷда панҷ шаш ав меҳмон шудагиём. Зинда бошед, мардуми Панҷ. Донжуан, чӣ хеле раҳмат, бародар. Шумо хуб ҳастем, тинҷен, коракотон хуба, ҳама тарафатин. Сантуда ба пеш, о Сантуда ба пеш. Мега, ҳар як одаме ки ҷое ки таваллуд шида, уҷара дӯст намедорад, ҳурмат намекунад, ӯро ватанфурӯш гуфтан мумкин. Бояд касе ки дар ҷои таваллуд шида, ҳамҷоро дӯст бидорад. Бояд ҳама вақт дӯст бидоред. Мега, ҳифзи ҷон воҷиб аст, ҳифзи ватан воҷибтар. Бояд мо ватанмона аз ҷонмона дӯст бидорем. Падару модарро дӯст доштан дар кор. Ҳама вақт падару модарро ҳурмат кунем, бародаро, ака. Шӯхӣ шӯхӣ, ханда ханда, ҳама вақт падару модарро ҳурмат кардан дар кор. Бародарои азиз, сарбаланд бошед. Як хело мара савол метаҳанд, ки ҳам касби интихоб кардагӣ, мақсад, пушаймон нестӣ? Мақсад, як хело мегӯянд, уболак. Мо чанд муллоҳоро пеш рафтем, пурсидем, убол нест. Мега, ҳар ки хандонад ятими хастаро, боз ёбад ҷаннати дарбастаро. Барои ҳам мо кӯшиш мекунем, ки дар лабои шумо ханда биёрем. Инҷода кино рафтаиста, хонда баланд гап зеста. Чӣ хела амира як масъалаша ҷиддӣ бибинем, бародарон? На, стоп, инҷода одамо гап зестан, прямой эфир рафтаиста иҷода. Ҳана, бародарои азиз, мехонем. Салом, салом, Мижгона, салом аз номи Мижгона бинавис. Салом, ака, салом, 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 братишка, хуби, сӯзи? Ташаккур, бародар. Шумо хуб ҳастед, тинҷен, коротон сӯзай? Камерата рост биқаб. Охи, хеле қабидум, хонда намешава ку, бародаро. Хеле меқабом, ки чира проверка ки мегаи. Бародар, дори модар аз бароя давлат аст, мекунад ҳардам дуояд аз бароя давлат аст. Ин куҷое, чи хелеи? Ина камерам рост шид, лекин ба ма чи хеле мехонам, хеле бихонам. Падараш нава ягон секрет дорам, ман нафаҳмидисам. Ранги ки проверьте установка. Чия проверьте установка? Не, чира заблокировать кардам, намедонам чира. Бо мерем. Бо добавить кардам я чира. Хай, на, таваккалтон ба Худо. Боз қабул гуфтем, ман қабидум, хеле дига хонда намешавад. Майнанананинанам. Ку чия иҷода? Чӣ нест охи? Ҳа, кодове ки мега, чиро ту гуфтести? Яъне ман код под надорам охи. Хай, качи хеле меқапам, туғурӣ мешава, хеле меқапам, туғурӣ намешава. Ку бия бибинем ҳамин масъалаша. Мо чақчақ мекунем, вале ҳамин ҷо деем. Гуфтию ки